Кадоме дар ютуб канали мо меҳмон аст. Сразу аждад накардига я лайк авза комментария беҳтарин аст. Фақат назки парвиз бизнес ба пеш навист тамом. Дар канал обуна шуда зангулашаро пахш кунед ки рӯз то рӯз видеоҳои ҷолиб рӯмесай. Шумо дар комментария бинависед ки саршаи видео ягон прикол монад ки вақте шуморо болида кунад, ба вақти хуш шумо видеоро тамошо кунед. Рафтем навора сар накунед, беҳуда гап намезанем. Баъри хизматҳои мо шумо як лайк қиматбора дареғ надоред. Тамом рафтем сар кардем навора. Бо диққат тамошо кунед. Дар навори имрӯза якумин мошини мо мошини пулкашак аст. чӣ хел фаҳмед пулкашак? Мақсади мошина мегири фақат тӯи сават кам мегардед, тӯи ба тӯи мегардед. Закаси мошин ганда бисёрай С-класс мебошад. Солаш 2007 сол, мотораш 32 дизелай. Қарордод дар шаҳри Душанбе, нархш 135 000 сомон мега. Боз муомила дора мега. Кадоме аз номи каналта занг зана беҳад скидка арзон мекунем мега. илтимос кардам беҳуда занг назананд ки одамои коргар будай. аз мо хоҳиш карданд ки харидори конкретна занг зана бия аз пеш мошина бина мега. Бо диққат тамошо кунам, баъд харидорӣ кунам. Мошина би кондиционер ҳамааш кор мекунад. мошини навбати мо пилоти мебошад. солиш 1997 сол. қарордодаи саравшан. газ бензин кор мекунад. ҳуҷҷат солона дорад. нархш бошад 45 000 сомон. боз муомилат дора мега. моторш 1.6 ҳуҷҷат солона дорад. кадоме аз номи каналта занг зана мега. номерош падарка. кондиционер кор мекунад, печкаш кор мекунад. 4 баллон садпоиза мега. ягон ҷо сарапина надора мега. краска заводскои хича мега. ягон камбуди надора мега. биён аз пеш мошина бинем, баъд харидорӣ кунем мега. бо диққат мошина тамошо кар, рафта харидорӣ кар. аз номи канали мо як саломаш расон. мошина беҳтарин скидкаи арзон, скидкаи беҳтарин мекунад. мегзарем ба қисми дигари мошинҳои имрӯзамон. мошини навбати мо Марк Д Тойота. солаш 1998 сол. моторш Д. газ бензин кор мекунад. ҳуҷҷати солона дора. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. номрои соҳибаш дар рӯи навор ҳастанд. марҳамат занг зада маълумоти бештар бо таърихи телефон аз соҳибаш гиред. коробкаш автомат. кондиционер кор мекунад. печкашам кор мекунад. дар ҳолати беҳтарина мега. нахадоя гаштеса. нархша 15 000 сомон мега. боз савдо дар назди мошин гуфтагиай. беҳуда нороҳат накунем гуфтагиай ки одамои коргар будиян. мошин нахадоя гаштеса мега. мошин дар ҳолати беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. савдо дар назди мошин гуфтагиай. биёед мошина аз пеш бинед. бо диққат баъд харидорӣ кунед. беҳуда занг назанед ки нороҳат накунед. мегзарем ба қисми дигари мошинҳои имрӯзамо. мошини навбати мо Opel Vectra мебошад. солаш 1990 сол. газ бензин кор мекунад мега. ягон ҷош варид пӯшидагӣ ягон чӣ надорад. фақат краска талабай. камдиша ме ҳуҷҷат солона дора мега. моторш 1.6 газ бензин кор мекунад. қарор дорад дар Конибодом. нархша 15 000 сомон мега. боз савдо дар назди мошин будага. беҳуда занг назанед. ягон камбудӣ надора. мошина хаду гаштеса мега. ҳуҷҷати солона дора. номрои соҳибаш дар рӯи навор ҳастанд. марҳамат занг зада боз бо таърихи телефон маълумоти бештара гиред мега. аккумулятори нав задагӣ мега. аккумулятор нав мотор кардагӣ мега. коробкаш моторш 100% гарантӣ метӣ мега. дуд намекунад. масъала хирам нестай. ягон камбудӣ надора мега. биёед аз пеш мошина бинед мега. як бор ҳайш кун мега. баъд мошина харидор кун. мошини навбати мо Nissan мебошад. солаш 1998 сол. моторш С. коробкаш автомат. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳуҷҷати солона дора.
нақш боша 29000 сомон боз савдо мешавад. Мега савдо дар назди мошин номерои соҳибаш дар рӯи навор ҳастай. занг зада боз маълумоти бештар бо тариқи телефони соҳибаш гирен. коробкаш автомат, кондитсионер кор мекунад, печкаш кор мекунад. Мега мошини находуя гаштеса. мега дар сурат маълум мега чӣ камдӣ дора, кам краска талабай. мега тамом дига ягон камдӣ надора. мега газ бензин кор мекунад. мега мошин находуя бин аз пеш мошина бинен бо диққат. баъд харидоре ки на қисми даруни мошин бо диққат мошина тамошо кунед. мошин находуя мега мошин дарунш тоза. ягон мошина як хел мошин нисан тамошо мекунед дарунш ба дараҷа ҷазира ки яка худаш тозакор буда. мошин ангакин бо диққат мошин тоза 4 электропакет чиан доштай люкан доштай 4 электропакета. коробкаш автомат, газ бензин кор мекунад. мошин находуя гаштеса. мега 4 диска балонаш 80% 90% ам тариф гуфтаги яхло дургум накуна. ина рафта боз мошина аз пеш бинен хайк мега мошина ягон камдӣ надора. 100% бовардон камдиша намеёбӣ. аз номи каналитон занг задем бигӯям ки аз номи канали Parviz Business занг задем. е скидкаи беҳтарин ҳам мекунанд. ҳа бачаяту занг зада ки аз номи канали мо салом бирасон. салом харҷи худоя. аз салом бирасон скидкаи беҳтарин ҳам мекунанд. мошини навбати мо ВАЗ 2110 мебошад. солш 1999 сол. мотораш 1.6 газ бензин кор мекунад. дар ҳолати беҳтарини находуя кор кеса. мега дар сурат маълума фақат краска талаба дига ягон камдӣ надора. мега нақш боша 8500 сомон боз камтар муомила дора. мега номеро соҳибаш дар рӯи навор аста. бо диққат наворро тамошо кунед. номеро соҳибаш занг зада боз маълумоти бештар аз соҳибаш гирен. 4 электропакет дора. дискош 50%. мошин находуя мега кор кеса. ягон камдӣ надора. мега транзита мега документош бучтагия. бо диққат занг зада аз номи канали мо салом расонед. боз скидкаро мекуна рафта харидорӣ кунед. боз 1.2110 дига иш конкретна ибада ягон камдӣ надора. мега мошин находуя кор кеса. мега ҳуҷҷат таъмировка 8 моҳи дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе. газ бензин кор мекунад. 4 электропакет мошин находу гаштеса. мега мошин беҳтарина. мега ягон камдӣ надора. мега нақша 10000 сомон нархи охирша. мега дига скидка намеша. номеро соҳибаш дар рӯи навор аста. марҳамат занг зада боз маълумоти бештар бо тариқи телефони соҳибаш гирен. солиш 2000 бача биёгмуш ки солиш конкрет набуда. солиш нав занг зада аз номи канали мо салом расонед. мумкин скидка кунад ё мумкин накунад. мошина ина қисми дарунша тамошо кунед. мошин беҳтарина. бача дига 10000 даҳо зираш да як хар арба мегирад. дига ягон чӣ намеёбӣ. ина тамошо кун. самферш мегам дар дурур мошин мешин мегам мегӯ дар дискотека ё светомузика дуруш кор мекунад. мега конкретна аз пеш биё мошина би ба харидорӣ кун.